ман намедонам ино кадом фарҳанг ин хеле инсоно пайдо шудааст, аз куҷо миллати тоҷик ба ин хеле инсоно пайдо, куҷои дини мо ба ин чи аст, куҷои миллати мо ба ин чи буд. ман намегӯям ки падару модар ба қин аст, тоқа мемонад, вақти калонсолиш ба хона ба тоқа мемонад. бале шумо фарзандо ҳама кор ва як ба интерес буданаш дар кор, як чӣ буданаш дар кор, ҳамсоя кам бошад, чӣ кам бошад, ман мефаҳмам. дар деҳот вай ҳамсояи дугунаш ҳаст, меборад кампирҳо байни якдигараш шиста суҳбат мекунад, дар шаҳр зеқ мешавад. ман ина медонам, барое ки падару модарат зеқ нашад, ҳамунам ресторан бар, ду бор ки заната бурди модарата бар, як бор ҳеҷ кам намеши охе. 10 бор ки фарзандата мебари ҳамин лилипою мана детский площадка, як бор модаратам қамровад бар. ман медонам қадри модар чия. вақте ки модар гузашт пушаймон мешавед, сахт пушаймон мешавед. мо бояд